Ҳозирини гиромӣ, ба вохӯри имрӯза аъзои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарони як қатор сохтору мақомоти давлатӣ, роҳбарияти вазорати идораи бахши иқтисоди, молия ва низоми бонкӣ, кормандону мутахассисони мақомоти молия, сармоягузорӣ, андоз, гумрук ва бонкҳои кишвар, аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони марказҳои татбиқи лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ва воҳидҳои сохтории дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон даъват шуданд. Аз ҷониби ҳозирин доир ба рафъи камбудиҳо, таклифу эродҳо, доир ба ҷорӣ кардани системаҳои нав, чӣ кор кардан дар кор дар ҳамин соҳа таклифу эродҳо бошад, метавонед ба тариқи хаттӣ равон кунед. Доир ба ҳамин зарари муайяншуда ҳукумати ҷумҳурӣ, вазорати адлия, Давлаталӣ Саид мо муайян карда монда кор. Агар мо ҳамаи зарарҳои молиявие ки прокуратураи генералӣ, агентии назорати молиявӣ ва коррупсия, палатаи ҳисоб, амният, корҳои дохилӣ, оное ки шумо худи кумитаи андоз, ин маблағҳоро вай кунем, як буҷети дигар мешавад. Худи мафҳуми зарари молиявиро то ҳозир касе вай карда наметавонад. Агентии коррупсия шумо зарари молиявӣ мегӯед, лекин дар асл ба буҷет маблағҳое ки мегӯед, ба ин андоза маблағ ворид шудагӣ нест. Яъне ина вай ҳарчи зудтар муайян карда монда кор аст. Дар якҷоягӣ кор карда, махсусан ҷобаҷо кардани кадрҳо, онҳои доғи судӣ дошта, онҳое ки як бисёрашон дар як ҷо 7-8 сол кор карда истоданд, иваз намекунанд, ротатсия намекунанд. Баъд маълумот доштанд дар кор, пешгирӣ карда монда кор. Хубаш 1000 чанд нафар мегӯед, таҳлил карда, хубаш онҳое ки ҳастанд аз система пеш карданд дар кор нисбат ба оне ки вай мекунанд. Ҳатман ҷиноят содир мекунад, маҳбас меравад, кӯдакаш ятим мешавад. Агар лозим бошад масъалаи қочоқ, масъалаи хизматчиёна, кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳолатҳои вайша дидан дар кор, вазникунандаш. Ҳолати ман ишора кардам доир ба комиссияҳои чӣ мегӯям, нархгузорӣ мегӯем, дар назди вазорати идора, кумитаи сармоягузорӣ аз дигар вазоратҳо ҳам аст. Бинед, ягон масъулият надорад, Ҳамралиев? Дар назди як сохтори шумо танҳо нест, дигар сохтор одам аст, банкҳо ҳаст. Лекин ягон масъулият надоранд, ягон ҷавобгарӣ надоранд. Чанде вай як ана бадбахтии ҳозир гарав гузоштан ба арзиши гарон вай кардан, ҳамин сабабам ҳамино аст. Ҳамаи қарзҳои калоне ки аз ҷониби бонкҳо дода шуда, ё ки пешакӣ роҳбари бонк имзо кардааст, додааст, баъд ҷаласаи шӯроша мегузаронад, тасдиқ мекунад, ё ин ки худаш лоббировать мекунад, бо вай имзо мекунанд, маблағ бегараву беягон чи доданд. Кормандои палатаи ҳисоб аст? Ҳаст, ҷаноби олӣ. Палатаи ҳисоб иҷодатон хизе кормандо, кормандои вай агентии назорати молиявӣ ва коррупсия. Мана санҷишҳое ки ман нақшаҳои сохторҳои шуморо тасдиқ мекунам ва намегузорам ки вай бошад. Ҳозир ман супориш додам ки минбаъд тафтишоте ки санҷише ки аз ҷониби коррупсия гузаронида шудааст, баъди 2 сол дар он сохтор такрорӣ ки аз коррупсия намеравад, аз палатаи ҳисоб меравад. Ва баръакс, санҷишҳое ки палатаи ҳисоб гузаронидааст, онҷа коррупсия меравад. Барои чӣ мегӯям? Чилазода, гарчи дар давраи роҳбарии шумо набошад, ҳамин ҳодисаи бисёр вайнангин аст. Маркази саломатии Истиқлол ман чанд бор, 1-2 бор рафта дидам, рафти сохтмонда. Ман сохтмончӣ нестам, лекин дар ҳамонҷо бар ало муайян буд, ки изофанависӣ аст. Сохтмон бесифат аст. Имрӯз аллакай муайян шуда истодааст. Масолеҳи сохтмонӣ пасифат истифода шуда истодааст. Ҳатто паркет вай кардан, паркети коғазӣ оварда вай кардан. Аз Чин паркет вай кардан, маблағи калон списат кардан. Чанд миллион дар он ҷо вақти лекин палатаи ҳисоб шумо санҷиш кардед дар ҳамон ҷо. Ба номи ман чанд арзи шикоятҳо омад, ки ҷаноби олӣ, намояндаҳои палатаи ҳисоб ҳиссашонро гирифта рафтанд 250 000 доллар. Акт нависондан доданд, ки ҳамаш дуруст. Ман аризаро гирифта шикоятро ба коррупсия ҳавола додам. Коррупсия роҳбарияташ он дигар кас. Санҷиш карда баромада 153 миллион сомонӣ дар як объект. Дуздии рӯи рост, маблағи буҷет. Ман дар он чӣ вай карда будам, ки касе ки аз палатаи ҳисоб санҷиш кардааст, ҳамаи онҳо бояд дар назди қонун ҷавоб гӯянд. Бояд ҷавоб гӯянд барои рӯйпӯш карданашон. Ҳаминҷадам кӯшиш карданд кормандони палатаи агентии коррупсияро вай чӣ мегӯянд, бо маблағи калон 400 000 доллар, 500 000 доллар додан да дастгир карданд. 150 миллион. Инаи масъулияти кормандони палатаи ҳисоб. Ҳоло ки бо тариқи озмун мо интихоб мекунем. Чӣ гуна шумо назорат накунед қисмати даромаду хароҷоти бюҷет, таҳия кардани лоиҳаҳои сатҳи бюҷетҳои маҳаллӣ, таҳлил карда худат молиячие. Раиси шаҳр ноҳия кор бедорӣ. Рав се анами шаҳр ноҳия вай кун, дида биро проблемни ноҳияро. Чӣ гуна, барои чӣ хел аст? Барои чӣ нақшашонро иҷро намекунанд? Чӣ гуна таҳияи лоиҳаи бюҷет карданд? Барои чӣ ҳамаи сарчашмаҳои даромад ё ки дар асл чӣ аст? Намекунед он рӯякӣ. Барои ҳамин шумо ҷавоб мегӯед, шумо масъул ҳастед. Бисёр аз ҳад зиёд ҳатто бо тариқи сунъӣ буҷетро занинишон метиҳанд шаҳру ноҳиё, ки субвенсия гиранд. Ҳатто ҳодисаҳои фавқулодада раисои шаҳру ноҳиё, ман мегӯям, дои вазорати молияро таъкид бош, ҳатто МЧСу дигара медонанд заране, ки дар буҷети ҷумҳурӣ чанд қадар маблағ дар статьяи ҳолатҳои доир бартараф кардани ҳолатҳои фавқулода аст. Аксарияти шаҳр барое ки бюҷетшонро занӣ вай кунанд, аз ҳамин маблағ гиранд, инҷара сел шуш бурд. Агар як чӯбек гӯянд, 10 миллиард дар ҳамин чӯбек дар вай дайро рафтааст ҳар сол. А ҳисоби ҳамин чи? Бюҷети ноҳияро буд мега, вақте маблағ ҷудо карди кор мекунам. Бюҷети ноҳия рапорт метавад, ки ма бюҷети иҷро кардам. Ё ки бархасона мекунанд. Манбаъҳо, сарчашмаҳои нави даромади бюҷет пинҳон кардан, зиёд вай кардан, ин вазифаи шумо. Мутахассисон бояд шишта таҳлил кунед. Ина бо кор, бо рафтор, бо амал, поквиҷдонӣ, садоқат. 151 миллион 10та мактаби ҳозиразамон сохта мумкин. 15 миллиони 10та. 10 шаҳру ноҳияда як мактаби ҳозиразамон сохта аз як иншоот. Лоиҳаи калони сармоягузориро таҳти назорат гирем. Лоиҳаи ҳисоби бюҷет кадом ваёда субвенсияи бештар аст. Нигоҳ кунед, ки чӣ гуна хароҷот шуда истодааст. Вазорати молия чанд нафар кор мекунед он? Марказӣ? Дар идораи марказӣ, ҷаноби олӣ, 290 нафар ҳаст. 300 нафар. Аз шумо дар ягон вазорати идораи қадар кор мекардагӣ мутахассис нест. Мавҷуд набудани стандарти ягонаи ба ҳисобгирии байналмилалии молиявӣ дар ҷумҳурӣ. Чаро то ин қадар кашола ёфта истодааст? Дуруст аст, ҷаноби олӣ, мо стандартҳои соли 2011 хати кор карда истодаем. Имрӯз заминаҳо барои гузаштан ба Ҷаноби олӣ, давоми соли ҳисоботӣ мо марҳила ба марҳила ба стандартҳои нави омори молияи давлатӣ мегузарем. Проблемаи то ҳол сода кардани бонуси обунаӣ. Дуруст аст, ҷаноби олӣ, дар санадҳои меъёрӣ мо ина ҳама мо инсон ҳастем. Мана ширкати хориҷӣ омад, тендери байналмилалӣ бошад ё иштирок кард, ё ки тендери дохилида иштирок кард, ғолиб баромад доир ба асл кардани ягон кону дигар дигар. Дар ҳамин ҷо муайян қонун муайян кардааст, бояд бонуси оно ё ки ҳукумат муайян кардааст. Бале, ҷаноби олӣ. Ҳамин андозаму шумо маҳкам аз гулу мехапед. Ҳоли ҳеҷ кор накардааст. Ана ми муҳлата обуниси молиявӣ 500 миллион меспоред. Аз рӯи ваям нест охир. Набоша як графики муайян кунед. Баробари аз худ кардан ё ки 4 сол, 3 сол, 5 сол, як сол да меспорад, нақшатонро иҷро мекунед, баъд соли дигар чи? Лекин надорад. Ё ки ҳамун компания ки вай аст, як якбора маблаға дар бонуси обунавӣ дода, он тараф доир ба рушд сармоя, технология ворид кардан танқисӣ мекашад. Ина дида ҳарчи зудтар кумитаи андоз хатӣ бартараф кунед. Хоб шуд, ҷаноби олӣ, муҳлат то 1 июн ҳаст, пешниҳод мекунем. Кормандони андоз хезед аҷотон, кормандони гумрук аҷотон хезед. Манам ду сохторе ҳаст, ки бюҷети Ҷумҳурии Тоҷикистонро ташаккул меёбад ва қисми даромади бюҷети давлатро гӯем ки шумо таъмин мекунед. Киро пурсем мо дигар? Ин ҷалби сармоя аст, ин эътиқод ба давлату ба сохтори давлатию ҳукумат аст. Хоб, ин беҳтар шудани сатҳу сифати зиндагӣ аст, обрӯи миллату давлат дар арсаи байналмилалӣ аст. Ба ҷои боло рафтан мо бо рафтори 2-3 корманди андоз ба нам хеле вай мешавад. А чаро назорат намекунем? Барои чӣ? Вазифае ки чӣ идора карда наметавонем. Мутахассис проблема нест. Ма дур намерем. Инами аллакай дасти ман ҳаст. Расму хонаву моликияту баномикию дигар ҳайқиду сар кардагӣ тамоми кормандои гумруку андоз ҳамаш ҳаст. Варақ мезанем. Барои чӣ? Бюҷет мегӯянд иҷро нашуд, даромад иҷро нашуд. Ин қасра куҷо пайдо шуд? Унам одам аст, андозспоранда ки халқи Тоҷикистон. Соҳибкор аст, тоҷир аст, дигар аст, хоҷагии деҳқонӣ дорад, дигар дорад. А барои чи иззати нафси онҳо до мерасед? Барои чи камера мебаретон? Хок пошидан аст. Кор дигар чи аст? Агар содиқона, покиштона мо шумо кор кунем, як бюҷет не, ду бюҷет иҷро кардан мумкин. Бениҳоят шумораи зиёди парвандаҳои ҷиноятӣ нисбат ба кормандон аст. Масъалаи фишороварии мақомоти андоз ба соҳибкорҳо аст. Шумо баръакс, ман гуфтам чӣ қадар кам шуда ин сол аст. Ширкату компанияҳои хориҷӣ қариб як баробар кам шуданд. Баромада рафт. Ин ҷои корӣ нест. Ин ҳаҷми 3 соли маҳсулот нест. Барои чӣ хизмати хисона мекунед? Дар супориш додам. Ҳайати кормандона вай кунед, он сифатнок. Проблема корҳои тарбиявӣ, забон, муомила, муошират, забономӯзӣ. Ғоратгарӣ накунем мо мардума. Муомила кунем, мардум мефаҳманд. Баъд ҷобаҷо кардани кадрҳо, ротатсияи кадрҳо, хизмати содиқона кардан, хизматашонро қадр кардан дар кор. Ман ина огоҳ кардам тона. Ҳаматон ҷавоб мегӯед. Якҷоя ҷавоб мегӯед. Мо ино шумо ҳам ҷавобгар ҳастед. Каримзода, ҳамин ҷобаҷо кардани кадрҳо дар ки шуморо халал мерасонад? Ҷаноби олӣ, ҳеҷ кас халал намерасонад, хеле ҷиддӣ. Барои чӣ? Ман шуморо таъин кардам, огоҳ кардам, бародар. Агар мабодо ягон вазир, ягон шахси алоҳида Ба шумо фишор оварӣ мекунад, таъин кардани кадрҳо, ҷобаҷо кардани кадрҳо. Манда гап зан, натарс. Манда гӯ, ман роҳ воситаша меовам. Чӣ хел корманди гумрук 2 сол кор нашуда, 10-15 хона, 6-7 мошинҳои хориҷӣ, ки камаш $80,000. Аз чо меовард? Аз куҷо? 3-4 зан. Ин якум ҳодиса нест. Як чизи анъана шуда рафта истодааст. Тамоми тарзи қочоқро медонам. Тамоми ваша. Чунки аз сатҳи поён кор кардагӣ худшонам мумкин вақтиша даст доштанд. Медонад роҳро. Ман таъкид карда будам, ки поквиҷдона кор кунед. Барои чӣ сади роҳ намешавед? Барои чӣ ҷавоб намебинед? Ки хадамоти нақлиёти роҳ нест ҳаминҷа? Қурбонзода Хуршид. Чанд сол шуд? 3 сол шуд. Ҳамин рӯз аз вазифа озода шуд. Сабқаи вазифа шуд. Умуман роҳ, ту вазири роҳ, ман вазорат роҳ тарафи Бадахшон, ҳоли 1 сол нашуда ба истифода додам. Ҳамин мошинои калон ҳаҷми ту мебинӣ, меравӣ ҳамонҷо ба чашмот 80 тонн омада истодааст. Дар кадом давлати дунё ин хел аст? 80 тонн, 60 тонн бор дорад, 20 тонн вазни бор, 80 тонн. Чӣ гап аст худаш? А барои чӣ хадамот кардем? Дида накун Азим Иброҳим. 10 бор мераведон. Қорӣ нест охир. Мебинед, барои чӣ вай намекунед? Бо телевизионда рекламаш мекунанд, нишон медиҳанд. Ақлтон намегирад. Чӣ мешавад ино? Вай қази давлат, маблағи мардум. Аро барои кӣ карди зодем? 30-40% кормандон ва ё 60. Яхелш 10-15 хона дорад. И дарам ромин мера, яки ай фалонча гумрук. Диру қаратор рафтам, баъзан чои чира дидам, яки ай фалонча гумрук. Ишки ай корманди андоз. Ӯ шай ки ай дарай варзолда, иш ай гумрук, ӯ ай фалонча. Набарето на чарчӯбаи қонун. Кормандони гумрук хизмат. Ҳама чи дар дасти шумо аст. Ба нодонӣ назанедон. Вале контрабандаи фурудгоҳ мегӯяд, пули нақди доллара вай мегиранд, одамо баъзан вай мекунанд, мепартиянд, метарсанд, вай мегиранд, метавонанд кисашонро мегиранд, тақсим мекунанд. Як қизил сарҳадбону қонун риоя мешавад. Ҳаматон ягонта бекас нестем. Ягон одами вазорати ҳозир маориф бугун корда намеравад. Хоб, вазорати иқтисод корда намеравад. Раиси шаҳр ноҳия таъин мекунам, кадр нест. Гумрукда андоза набад. Ман назорат мекунам. Агар дар кор бошад, телевизион қатъи мехозӣ. Не бега тамошо мекунӣ. Қасрои киай? Мошинои киай? Нишонтиям? Бачаҳои бечора нестанд. Кор кунед поквиҷдонона. Манфиати миллат, манфиати давлат аз ҳама манфиатҳо бояд боло гузошта шавад. Содиқона кор кунем, поквиҷдонона кор кунем. Хизмат кардед содиқона. Хизматҳои ҳар кадоми шумо қадр карда мешавад. Ҷумҳуриявӣ насохтааст. Маблағгузорӣ накардааст. Он чизе ки ҳаст, ҳатто нерӯгоҳи барқи обии Роғун ҳисоби бюҷет будан роҳбаро то 600-700 перевыполнение мекарданд. Ҳамат медонед, 5-5 медонед. Тақсим кардагиен маршрутора Каримов, Каримзода маршрутора тақсим кардагиан, терминало шитагиан аз барат, аз муовинот сар карда сардорои раёсат аз ҳамин ҷо роҳбарӣ мекунанд. Ҳисоби китоб тақсимот. Раи ки ин чиз бо дигар мабариши терминали Душанбе ҳоли кор кесемо, органҳо кор карда истода. Кодекси ҷиноятида вазири адлия, кумитаи вай, прокурори генералӣ, шӯъбаи ҳуқуқ вай мекунедтон доир ба ки Ватанзода, доир ба тағйироти илова нисбати кормандони андозу гумрук. Танҳо вай не, ҷиноят ка назди қонунда ҷо мегирад, фақат соҳиби мулк не, соҳиби мол не. Як камудӣ кард, аз соҳа пеш мекунӣ, ҳамун соҳа бояд соҳада кор накунад, ҳамун дақиқа бояд дар система бароред. Дигар вай кардан дар кор, дар ягон ҷо хизмати давлатӣ ба кор қабул карда нашавад. Ман ҳамин равон мекунам, ҳоли 4та машрут дорем, ҳозир ҳамиштагӣ равон мекунем, мошинои даромадагирам вай мекунем, меорем намиҷа мекушом пешта. Дар ҳуҷҷат чи ҳасту қонун мегӯяд Хитой, Туркия вай не, қонун вай чо мекунӣ, бикушо ҳамин чизе ки дар вай аст, декларатсия кардагӣ, ин вот дар дохили контейнер чи дар вай. То контрабандаи маҳсулотҳои қиматбаҳора аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Кулма бароварданд, дастгир карда будем мо аз ноҳияи Айнӣ. Чӣ рӯзоро мардуми тоҷик аз сар гузаронид, чӣ сахтиҳоро дидааст. Э шербачаҳо, ҳазорон мурданд барои ин рӯз расидан, ҳазорон қурбон шуданд барои ҳамин, ҳазорон ҷавонмардо қурбон шуданд барои ба ҷои нангу номус карда, барои нақшаро вай барзиёд иҷро кардан, ки мо Роғун созем, мо роҳ созем, хоб ватанмонро обод кунем, давлатмонро обод кунем. Ба ҷои нафси бади худа вай мекунед, ҳеҷ гоҳ сер намешавед. Касе ки ба роҳи бад ғаразнок даст зад, оқибат мегӯянд ку мақоли хуби тоҷикӣ аст, кӯза ҳар вақт сари чашма лаби об сиҳат рафта намеояд. Дидед ҳодисаҳои шудагира. Фикри фарзандотона кунед, содиқона кор кунед. Соҳибкорӣ мехоҳед, пули моли бисёр мехоҳед, марҳамат, равед, ягон кас шуморо манъ намекунад. Соҳибкорӣ кунед, тиҷоратда машғул бошед. Чанд паси нимсола дар ман дар ҳисобот метиҳед, камбудиёро бартараф мекунӣ, ҳисобот метиҳед. Ҳарчи зудтар аттестатсия комиссияи давлатиро таъсис додан дар кор, Қои Расулзода тамоми ҳамин сохтаҳоро аз элак бехтан дар кор аст. Декларатсияша, даромадша вай мекунад, хонаву дарша муайян мекунад, қисру хуштоманшам аз он ҷумла. Фарзандош хати чӣ моликият доранд, дар куҷо доранд? Аксарияти ино дидам, вале бачае ки оре пурсидам, дар як ним сол 16 маротиба хориҷа рафтааст, 16 маротиба. Ҳисоби чӣ? Ба куҷо рафтааст? Ҳисоби вай рухсати меҳнатӣ дар як ним сол мумкин 2 маротиба ина 3 маротиба, 16 маротиба. Роҳбарият беназорат, муовино ҳамин хел. Агар ин бетарафӣ мекунед, ягон тар кор намекунед. Камбудиёро бартараф карда метавонед? Камбудиёро бартараф карда метавонӣ, ислоҳ мекунӣ, ё ки ҳамата як ҷои ҷавоб медиҳам? Бале, ҷаноби олӣ, тамоми кӯшиш ғайрат равона мекунем, ки бартараф кунем дар маврид. Давра ба давра. Як фармон хати ҳамата ҷавоб медиҳам, пага мемонам, вай мекунам. Конкурс. Як ҳафта ҳеҷ гап нест, ҳамун гузаргоҳ мерасад, вай мекунад. Бетарафӣ накунед. Ман дар араст туда намерасам. Икромӣ, раиси Амонатбонк. Наҷмиддинзода Сафаралӣ. Чанд моҳ шуд кор карда истодаӣ? 3 моҳ, ҷаноб. Муовинот кардӣ? Ҳамиҷон. Инҷа биё ту. Ҳар ду муовинам нав, а? Бале, ҷаноб. Бениҳоят камбудиҳо бисёр аст. Ҳатто ҳам Бонки Миллӣ шумо моддаи 48-та дастрас карда, санҷиши палатаи ҳисоба намондед. Моддаи 48-та ман ислоҳ мекунам. Вазири молия? Сирри давлатӣ? Кадом сирри давлатӣ? Сирриам ғорат кардагиёро пинҳон мекунем. Системаи электронии назорат, додани қарз. Қарз, қарздиҳии хурд ба соҳибкорон, ба тоҷирон, хоҷагиҳои деҳқонӣ дар шаҳру навоҳии Кӯҳистон. Хоб, агентии назорати молиявӣ ва коррупсия, шумо назорат кунем, филиалҳоро тоза кунедтон. Ҳамин бадбахтии касали Агробанк, қатъи тоҷик содиротбанк, айнан ҳамин проблема ҳаст. Ҳоли пинҳон кард, айнан ҳамин проблема ҳаст. Бартараф кунед. Аз дастгоҳи марказӣ сар карда. Содиқона, пок мутахассисҳо ҳаст. Аксара чанд фоиз занҳо кор мекунанд бонувон? 40% ҳозир. 40%. 40%? Бале. Хай, ин нисбат дигар ба сохторҳо вай, лекин ҳозирам кам аст. Ҳозир озмун гузаронда истода. Махсусан филиалҳо ба ҷое ки чӣ мегӯянд, қарздиҳия, ҷой нафақа мекунанд, дигар корҳои ҳисоб, ҷои бонуҳо аст, ҷои занҳо аст. Бале. Ман чанд филиали шумо даромадам дар Исфарабу дигар ҷо, ҳар як бузбала шудааст, мушт занада, ҷои ӯро уно хел бузбало роғун, бетоншик. Ё ки раванд соҳибкории тиҷорат, уно ҳамин хел 700-800 сомонда уҷа қаноат намекунанд. Оқибат ягон бадбахтӣ намеоранд. Чораҷӯӣ кардаистем, ҷаноб. Камбудиёро ислоҳ кун. Вақти зиёда талаб намекунад. Ҳатман. Муовино кор кунедон. Шумо кадоме ки соҳибкор аст, соҳибкори давай кардан кор. Агентии назорати молиявӣ ва коррупсия, прокурори генералӣ, палатаи ҳисоб, ҳуҷҷатҳое ки вай ҳаст доир ба камбудиё, рафта якҷоя ана роҳбарияти нав соҳаро вай кунем, дуруст кунем, тоза кунем, камбудиёро бартараф кунем, назорат кунем, мардумда хизмат расонад, шодиқона хизмат расонад. Сафаралӣ Наҷмӣ, ки таҷрибаи калон дорӣ, камбудиё зиёд шуда истодааст. Зиёд шуда истодааст. Бениҳоят буҷета вай кардем. Бар ҳозир ҳамун 211-та вай кардем, ҳамун ҳисоби фавтидаго ҳазорҳо ҳаст. Ҳаст. Кормандони худатон ҳамида вай мекунанд. Кормандони шумо мекунанд ҳамин корба. Як даст 35 ҳазор кам кардетон, санҷидед, а? Изованависӣ бинед, баъд ҳамин хел баҳори худ партофтед. Дуруст, ҷаноб. Ира ислоҳ кардан дар кор, то охир будан дар кор аст. Мо вай надорем, мо бояд ба худи эҳтиётмандон бевосита мақсаднок мо кӯмак расонда мо дар кор. Ба нафақагирон, маъюбон, хоб дигар шахсони эҳтиёҷманд. Камбудиро ислоҳ кун. Муовинот ки? Хеле шуғл шудам вофиқам. Асаллоҳ қиматиш? Ротатсия кардан дар кор. Мутахассисони нағз бошанд, дигар ҷо гузарондан дар кор. Як ҷоши догма одат мекунад. Хай мутахассис нағз бошад, ягон ҷои дигар гузаронӣ. Бо дигар вай бошад. Ҳоли роҳ воситаҳои системаи шумо тамоми дунё таҷрибаҳои дигарро сафаралӣ намедонам. Системаҳои пешрафтаи дунёро омӯхтан дар кор. Эй мардум, дасту пои шуморо касе накард, баръакс ҷорӣ кардан дар кор дар тамоми системаҳои чӣ ҷамъоварии андоз бошад ё гумрук бошад ё нафақаву дигар хизматрасониёро системаи ҳозиразамона пеш вай омӯхта ҷорӣ кардан мо дар кор. Ҳамаи он проблемаҳои системаи бонкие ки гуфтем бо гуноҳи айби бонки миллӣ шудагӣ аст, чунки функсияи назоратӣ дар асоси қонуни бонки миллӣ дар ба зиммаи худи роҳбарияти бонки миллӣ аст. Ин камбудиҳо кай ислоҳ мешаванд? Масалан, мо пунктҳои нуқтаҳои мубодилаи асъорро манъ кардем. 800-та зиёд. 800-та зиёд шахс додем дар ихтиёри бонкҳо. Чӣ шуд натиҷааш? Худтон проблема карда истодем, ба дасти худтон проблема карда истодем. Чанд фоиз кормандотон зан ташкил мекунад? 31%. Чанд? 31%. Ҳамин бадбахтӣ ё камбудие ки 4 банк вай кард, барои ҳамаи шумо дарс аст. Дуруст аст, ҷаноби олӣ. Барои ҳамаи шумо, моҳи шумо дарс аст. Ҳукумат 4 маротиба дастгирӣ кардагӣ аст. Маблағҳои хеле калон барои ба тартиб даровардан. Ҳатто ҳамин маблағҳо барнагашт. Як бенизомӣ, сатҳи касбияти паст, муомила дар ваи марказитон Ориёнбанк шикоят бисёр аст. Шумода шикоят аз филиалотон, дигар аз филиали марказитон кормандое ки додугирӣ ба мардум мекунанд бениҳоят дағал ҳастанд. Идораи амалиётӣ бениҳоят дағал ҳастанд. Соҳибкоро қати, тоҷиро қати кор кардан то дар кор. Бозорро пур, ин қадар бозорро бин, қати уно кор кунем. Ҳадаф чи аст? Содиқона, поквиҷдонона ба халқу миллату давлати худ хизмат кардан. Ҳамин не? Хизмат кардан. Дар кадом мансаб, дар кадом вазифае ки набошед. Онҳое ки содиқона хизмат мекунанд, хизмати онҳо аз ҷониби роҳбари давлат қадр карда мешаванд ва мардумам фаромӯш намекунанд. Ва бинетон, дӯстони азиз, ман ҳоле кормандонро мегӯям, сахт мерасад шумо, сахт нарасад онҳо. Ҳозир ман вай накардам. Шумо бинетон, баъзе мӯйсафедо, баъзан роҳбарои хоҷагии деҳқонӣ соҳибкорое дорем ки ҳамон фоизи мондагии дигар кардагиша оварда барои ободии ватанаш хароҷот карда истодааст. Дар як ноҳияи Рӯдакӣ дар як рӯз ман 2 мактаби миёнаи 1250 ҷоа кушодам. Ман якни мазора. Падари якташ механизатор аз шаҳри Кулоб. Ҳозир мактаби дигарро дар шаҳри Кулоб сар кард. 1000 онам 1200 ҷо. Ҳисоби даромади вай худаш соҳибкорӣ. Падараш механизатор. Оилаи камбағал. Нагуфт бача, ҳамин 26 миллионе ки тамҷа хароҷот мекунӣ, биё қаср месозем, хона месозем, мошин мехарем. Фаҳмидем? Ихе фарзандҳои банангу баору номуси миллат ҳам дорем. Беномус нестанд. Ҳатто мӯйсафедони пир 80, 70, 65, 60 боло маблағи 8 шона гирифта як пул сохта истоданд, роҳи деҳашона дуруст карда истоданд, бунгоҳи тиббӣ бунёд карда истоданд, хоб маркази саломатӣ бунёд карда истоданд, хоб таваллудхона карда истоданд, об оварда истоданд. Аммо чӣ корро машғул ҳастем? Аммо ба ҷои кӯмак кардан, ба ҷои дастгирӣ кардан, ба ҷои содиқона хизмат кардан, хоб иҷроиши супоришҳои хизматиро ба сатҳи дараҷаи аъло бардоштан, лекин монеаҳои сунъӣ. Бори дигар таъкид мекунам, ман супориш додам, назорат мекунам, қонунҳоро мебинам, ҷиҳатҳои қонуниро мебинам, ҷиҳатҳои ҳуқуқишам вай мекунам, мебинам, лекин ҳама кор аз худи шумо вобастагӣ дорад. Фикри фарзандотонро кунед, фикри аҳли оилатонро кунед. Як буриданони қоқ бошад, як коса оби хунуки чашмаи Тоҷикистон. Хоб Дар назди ёру дӯстон, дар назди фарзандон, падару модар, хешу ақрабо содиқона хизмат кунед. Ҳама андеша кунем, падару модари мои шумо чӣ доштанд? Бештараш як каппаи хасӣ надошт то дар замони истиқлолият. Хонаву дартона ҳисоб кунем, дар куҷо зиндагӣ мекардем. Ман медонам, аксарията медонам, меёбам ҳисоб. Чӣ доштем, ҳозир чӣ дорем? Шукронаи истиқлолият кунем, тинҷи амонӣ кунем, содиқона боз мегӯям, ки барои ободию пешрафти давлату ватани худ хизмат кунем. Саломат бошед.